салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мошин Теҷе. Марҳамат, мошинои фурӯшӣ бо нархи арзона тамошо кунед. Рафтем. Opel Astra G, соли бароришаш 10000, сӯзишвориш бензин, кузоваш универсал, рангаш сиёҳ, коробкааш механик, нархаш 31000 сомон. номерои телефон 777 11 12 92. инчунин дар болои экранои шумо. Opel Astra F, соли бароришаш 1993, сӯзишвориш газ, кузоваш хэтчбек, коробкааш механик, рангаш серебристӣ, объёми мотораш 1.6, нархаш 20000 сомон. номерои телефон дар болои экранои шумо. мошини дигар и Opel Astra F, соли бароришаш 1994, сӯзишвориш бензин ва газ, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6, кузоваш хэтчбек, яксола ҳуҷҷат дорад, нархаш 22500 сомон. номерои телефон 976 7007. инчунин дар болои экранои шумо. мошини дигар низ Opel Astra F, соли бароришаш 1991, сӯзишвориаш бензин ва газ, кузоваш хэтчбек, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6, нархаш 17500 сомонӣ. номерои телефон 900 90 17 91. инчунин дар болои экранои шумо. мошини навбатӣ ин маркаи Lada мебошад. соли бароришаш 1995, сӯзишвориаш бензин. мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. мошин документ дорад. нархаш 4000 сомон. номерои телефон 907 07 06 30. инчунин дар болои экранои шумо. харидори конкретни занг бизанад. боз як мошини ладаи дигар, соли бароришаш 2004, сӯзишвориш бензин ва газ. ин мошинам дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. нархаш 12000 сомон. бо агар ягон харидори конкрет набошад арзон мешавад. номерои телефон 935 10 72 42. инчунин дар болои экранои шумо. Opel Astra F, соли бароришаш 1996, кузоваш хэтчбек, коробкааш механик, сӯзишвориш бензин ва газ, объёми мотораш 1.6, нархаш 23000 сомонӣ. номерои телефон 915 69 08 22. инчунин дар болои экранои шумо. харидори конкретни боши занг бизан. боз як Opel Astra F дигар, соли бароришаш 1993, кузоваш седан, коробкааш механик, сӯзишвориаш бензин ва газ, объёми мотораш 1.8, документош то моҳи сентябра. нархаш 13000 сомон. номерои телефон 904 57 22 66. инчунин дар болои экранои шумо.
инак мегзарем ба опелҳои маркаи Astra J. ин Opel Astra J соли баҳори 1999. кузоваш хэтчбек, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6, сӯзишвориаш бензин, нархаш 26000 сомон. номерои телефон 985 72 05 57. инчунин дар болои экранҳои шумо харидорои конкретни занг бизанед. мошини маркаи Daewoo Tico соли бароришаш 1996. кузоваш хэтчбек, коробкааш механик, сӯзишвориаш бензин, объёми мотораш 1.1. краскааш краскаи радной. нархи мошин 12000 сомон. номерои телефон 907 91 57 28. инчунин дар болои экранҳои шумо. илтимос беҳуда занг назанед, фақат харидори конкретна занг бизанад. мошини маркаи Opel Astra J соли баҳоришаш 1998. сӯзишвориаш бензин ва газ, кузоваш хэтчбек, коробкааш механик, объёми мотораш 1.6. нархаш 26500 сомону 500. номерои телефон 928 08 98 98. инчунин дар болои экранҳои шумо харидори конкретни занг бизанед. ВАЗ 2107 соли бароришаш 2003. сӯзишвориш бензин, коробкааш механик, кузоваш седан, объёми мотораш 1.6. 1 сол документ дорад. нархаш 12000 сомон. номерои телефон 988 91 96 96. инчунин дар болои экранҳои шумо. Daewoo Nexi соли бароришаш 2002. сӯзишвориш бензин ва газ, коробкааш механик, кузоваш седан, объёми мотораш 1.6. нархаш 13000 сомон. номерои телефон 886 08 08 59. инчунин дар болои экранҳои шумо. ва охирон мошини Opel Astra F соли баҳоришаш 1995. объёми мотораш 1.6. сӯзишвориш бензин ва газ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 23000 сомон бо савдо мешавад. номерои телефони соҳиби мошин 900 30 85 95. инчунин дар болои экранҳои шумо. суратҳои мошина хишру то охира тамошо мекунем ва агар маъқул шид занг мезанем. ин буд видеои имрӯзаи мо. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, видеоро ба дигар дӯстонатон равон кунед. ҳозир дар охири видео як рекламаи дигар проектҳои мо пайдо мешавад. ҳатман тамошо кунед ва ба дигар каналҳои мо ҳам обуна шавед. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кунед. дар канали ҳамватан TG хонаҳои фурӯшӣ мешавад. дароин обуна шавен ва дар канали мошин TG бошад. мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. дар канали Паём TV мошин бозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд.
дар ин каналҳо обуна шавен. силкаҳошон дар описани видео аст, яъне дар таги видео ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски YouTube. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.